бо арзи салом бинандагони иззатманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии криминалии милитсия ҳомии ҷомеаро ки дар асоси кирдор ва ҳаракатҳои ҷинояткорон таҳия гардидааст манзуратон месозем. ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнине ки дар ҳафтаи сипаришуда дар ҳудуди мамлакат содир шудаанд аз тарафи кормандони милитсия ошкор карда шуда гумонбарон низ дастгир гардидаанд. дар студия бо шумо мавлонзода ҷамшед. ҷиноят бо чӣ гуна тарз, усул ва пинҳон содир гардад ҳам, вале хоҳу нохоҳ он аз тарафи кормандони бо таҷрибаи милитсия ошкор хоҳад шуд. ҷинояти махсусан вазнин одамкушӣ ки дар заминаи хусумат байни ду сокини ҷамоати деҳоти шуғнови ноҳияи ховалин содир гардида буд, гумонбаршуда Одинашод Додиев пас аз куштор барои рӯйпӯш кардани кирдори ҷиноятии худ ҷасадро зери хок карда буд. тафсилоти бештар вобаста ба ин ҷинояти махсусан вазнин дар таҳияи ҳамкори мо Офоқи Қодириён аз раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Хатлон. рӯзи 13 июни соли равон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ховалин сокини ноҳияи мазкур ҷамоати деҳоти Шугнов Назаров Ҳоҷи Акбар соли таваллудаш 1996 бо ариза муроҷиат намуд ки бародараш Қувватов Шерафган соли таваллудаш 1994 чанд рӯз мешавад аз хона баромада дигар барнагашта дар заминаи аризаи ворид гардида аз кормандони милитсия ки маҳорати баланди оперативиро талаб мекард то ҳарчи зудтар шахси бидарак ғайбзадаро пайдо кунад. гурӯҳи фаврию тафтишотӣ аз ҷониби кормандони милитсия таъсис дода шуд. ҳангоми гузарондани чораҳои фаврии ҷустуҷӯӣ ва коркардҳои оперативӣ дар муддати кӯтоҳ муайян карда шуд ки рӯзи 9 июн тахминан соатҳои 20:40 дақиқа шаҳрванд Назаров Ҳоҷи Акбар тариқи телефони мобилияш бо Додиев Одинашод дар тамос шудааст. Додиев Одинашод дӯст ва ҳамдиҳаи Назаров Ҳоҷи Акбар буда дар яке аз мағозаҳои фурӯши қисмҳои эҳтиётии автомобил дар деҳаи Шугнов ба ҳайси фурӯшанда кору фаъолият мекард. дар вақти бозпурсӣ муайян карда шуд ки Додиев дар заминаи хусумату ғарази шахсӣ Қувватов Шерафганро бо нияти аз ҳаёт маҳрум сохтан аз хонаашон ба берун даъват карда ба автомашинааш савор мекунад ва аз деҳа каме дуртар бурда бо як бераҳмии махсус ба қатл мерасонад. чӣ тавре ки гумонбар иқрор шуд, ҷабрдидаро бо воситаи даст, пойҳо ва чӯби ба худ гирифтааш ба сару рӯй ва баданаш зарбҳои зиёд задааст. бурдамаш аввал сни поён заштанд. ба чӣ задӣ? ба дӯст ба шата ба як чӯбак. баъди ба ҳалокат расонидани марҳум барои рӯйпӯш кардани ҷинояти содир кардааш ҷасади ӯро ба бағоҷи автомашина бор карда ба самти охири сангоби Ағбаи Харсанг воқеъ дар ҳудуди ноҳияи Ховалин бурда зери хок кардааст. дар рафти тафтишот як қатор далелҳои ҳодиса баррасӣ мешаванд ва тибқи фаризияи пешакии мақомот ин куштор дар заминаи хусумат содир шудааст. айни ҳол нисбати гумонбар Додиев Одинашо парвандаи ҷиноятӣ дар прокуратураи вилояти Хатлон дар минтақаи Кулоб бо моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтиши ин парванда идома дорад. гардиш ва муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашрдот ҷиноятест ки бевосита ба саломатии инсонҳо ва ташаккули зеҳнии онҳо таъсири манфӣ мерасонанд. гарчанде нафарони нашрҷалоб мехоҳанд аз ҳисоби фурӯши ин маводи заҳрогин манфиат ба даст оранд, вале чорабиниҳои оперативии кормандони милитсия кӯшиши нашрҷалобонро барҳам мезананд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Фархори вилояти Хатлон як нафар шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистонро бо гумони нашрҷалобӣ дастгир карда аз ӯ 11 килою 508 грамм воситаи нашрдори нави афюн дарёфт карданд. ғайриқонунӣ нигоҳ доштан ва ба муомилот баровардани воситаҳои нашрдор ба гурӯҳи ҷиноятҳои вазнин мансуб буда ин тиҷорати хатарзо гарчанде ба маҳбасӣ шудани ҳазорон нафар ва мубталои нашамандӣ шудану ба ҳалокат расидани шумораи зиёди одамон боис гардад ҳам, вале мутаассифона нашрҷалобон даромадро аз ҳисоби фурӯши ин маводи заҳрогин болотар аз озодии худ медонанд. дар натиҷаи гузарондани коркардҳои оперативӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Фархор як нафар шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон Муҳаммад Иброҳим Валади Собирро дастгир намуданд ки ҳангоми кофтков аз борхалтаи ӯ 11 килограмм 508 грамм воситаи нашрдори афюн дарёфт карда шуд. номбурда ин миқдор воситаи нашрдорро ғайриқонунӣ вориди кишвари мо карда мехост дар ин ҷо ба муомилот бароварда аз ин ҳисоб фоида ба даст орад. маводи наша ба чӣ мақсад овардиш? ба хотири як дил ба хотири пул, ба хотири пайсаи ғарибӣ.
аммо дарки баланди масъулият ва маҳорати баланди касбии кормандони милитсия имкон дод ки ҳадафи ҷинояткоронаи муҳаммад иброҳим валади собир пешгирӣ карда шавад. айни ҳол ин нашаҷалоб дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташ барои интиқоли ғайриқонунӣ воситаи нашадор ва ғайриқонунӣ убури сарҳади ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишоти пешакӣ идома дорад. ғайриқонунӣ нигоҳ доштани силоҳ аз қасди ҷинояткорона гувоҳӣ медиҳад. бо худ доштани силоҳ ва дигар лавозимоти ҷангӣ метавонад рӯзе нохушиеро ба вуҷуд оварад. дар натиҷаи коркардҳои оперативии кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри турсунзода собиқ узви гурӯҳи муташаккили ҷиноятпешаи ибод боиматов абдухалил ҳамроевро бо гумони ғайриқонунӣ нигоҳ доштани силоҳи оташфишон дастгир карданд. гумонбаршуда силоҳи оташфишони тапончаи тамғаи макаровро бо тирҳояш дар манзили зисташ нигоҳ медоштааст. мусодира ва ихтиёран супоридани силоҳу лавозимоти ҷангӣ аз масъалаи муҳим ва кору амали судмандест ки дар пешгирии сарзадани ҷиноятҳои вазнин бахусусон кирдорҳои ҷинояткоронае ки тавассути яроқ сурат гирифта ба фоҷиа меанҷомад мусоидат менамояд. инчунин яроқу аслиҳаи ғайриқонуние ки дар дасти аҳолӣ бахусусон нафароне ки дар сар фикри содир намудани ҷиноятро доранд дер ё зуд ба одамон ва ҷомеа таъсири манфии худро мерасонад. дар натиҷаи доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри турсунзода сокини ҷамоати сешанбеи шаҳри мазкур ҳамроев абдухалил ҳамчун гумонбар барои ғайриқонунӣ нигоҳ доштани силоҳ боздошт гардид. ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматии дастгиршуда аз ҳоҷатхонаи ӯ як пакети полиэтиленӣ дарёфт гардид ки аз дохили он як адад силоҳ бо тирдону 4 адад тир ва як адад дурбин дарёфту мусодира карда шуд. вобаста ба ҳолати ҷой доштан нисбати ҳамроев абдухалил бо моддаи 195 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон яъне ғайриқонунӣ нигоҳ доштани силоҳи оташфишон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. муноқиша дар аксар маврид заминаи ба вуҷудоии ҷинояти авбошӣ мегардад. ду нафар дар маҳаллаи қазоқони ноҳияи Сино байни ҳам муноқиша карда бо истифода аз кор якдигарро захмӣ карданд. ҷинояти содиршударо кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино ошкор карда гумонбаронро низ дастгир карданд. шаҳри ҳамкорони мо аз раёсати вазорати корҳои дохилии шаҳри Душанбе Шарафи Раҳмон ва Сироҷиддин Шукуров оид ба ин ҷинояти авбошӣ бо худ гирифта гаштани силоҳи сард яъне корд чун падидаи номатлуб вақтҳои охир дар байни ҷавонон ба мушоҳида расида ҳамзамон бо истифодаи он содиршавии ҷиноят низ ба қайд гирифта мешавад ки ҷойи нигаронист. ҳафтаи сипаришида бо гузарондани чорабинои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино ду нафарро дастгир намуданд ки онҳо дар содир намудани ҷинояти авбошӣ гумонбар дониста шуда бо истифода аз корд ҳамдигарро захмӣ намуданд. инҳо шаҳрвандон Алифбеков Алиҷон соли тавлаш 2000 ва Абдуқаҳоров Рустам соли тавлаш 1999 истиқоматкунандагони шаҳри Душанбе мебошанд. чунончи дар рафти тафтиши парвандаи ҷиноятӣ муайян гардид номурдагон санаи 5 июли соли ҷорӣ дар маҳаллаи қазоқони шаҳри Душанбе байни ҳамдигар муноқиша намуданд. мавриди зикр аст ки маҳз маърифати пасту кинаву адоват ва бузургманишиву нофаҳмиҳои лафзӣ дар бештари вақт ба муноқиша ва ҳодисаҳои нохуш меанҷомад. ин ду нафар муддати 10-15 дақиқа тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон намуда оқибат даст ба гиребони ҳамдигар шуданд. дар натиҷа ҳарду бо кордҳои мусаллаҳ гашта якдигарро захмӣ намуданд. دادم پرسیدم گفتم صد دادم که در با کلچه زده استرش کردم که اینجا روی امام دغالتی روی امام دغالتی امام گفت میخوام که دست شبری منم جست کردم اینجا دست زدم او قدیم درست айни замон нисбати гумонбарон бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда онҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. дар шаҳри Хуҷанди вилояти Сух кормандони шуъбаи кофткови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти мазкур ду нафар гумонбарро барои содир кардани якчанд лаҳзаи ҷинояти ғоратгарӣ дастгир карданд. гумонбаршудагон дар шаҳри Хуҷанд бо роҳи зӯроварӣ телефонҳои мобилии шаҳрвандонро ба даст меоварданд. капитани милитсия Акбар Шарипов вобаста ба ошкоршавии ҷиноят гузориш медиҳад. рафтори ба ҷомеа хавфнок ҳарчанд пинҳонӣ содир шуда бошад ҳам дер ё зуд ошкор гардида нафари дастдоштаро дар баробари беобрӯӣ ҷазо интизор аст. кормандони шуъбаи кофткови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд
дар асоси муроҷиати ҷарбдидагон 2 нафар ғоратгарро дастгир намуданд. Ин ҳодисаи ҷиноятӣ санаи 25 май тахминан соати 23 шаб содир шудааст. шаҳрвандон Зарипов Фирӯз Ҳасанович, соли таваллудаш 1989, сокини деҳаи Овчи ноҳияи Деваштич ва Шамсов Файзалӣ Гурезалиевич, соли таваллудаш 1994, истиқоматкунандаи деҳаи Охчагмани ноҳияи Рудакӣ дар ҳудуди маҳаллаи 31 шаҳри Хуҷанд рӯ ба рӯи боғи истироҳатии Наврӯзгоҳ бо истифодаи зӯроварӣ аз як нафар сокини 23-солаи ноҳияи Ашт як адад телефони мобилӣ арзишаш 600 сомонӣ ва 35 сомонӣ пули нақдро ошкоро тасарруф намуданд. вақте ки вай талаб кард телефон матои ма гуфтам ҳуҷҷатото биёр бамекард. сабаби ҳуҷҷат талаб карданатон чӣ буд? шумо коргари аз онҷо набошед? ма гуфтам барои ки маро пайравӣ накунам ахир ман коргари милисия будам. аз ғанимати ба дастомада илҳом гирифта ҳаммаслакон ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки худро идома дода ва худи ҳамон рӯз ошкоро бо истифодаи зӯроварӣ аз дасти як нафар сокини ноҳияи Деваштич, донишҷӯи коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд, телефони мобилӣ ва 30 сомониашро гирифта ба ҷабрида 2050 сомонӣ зарари моддӣ мерасонанд. услуби ҷиноят дар ҳар ду ҳолат якхела буда, гумонбарон аввалан бо баҳонаи занг задан телефон пурсида бо мушоҳидаи оҷизии ҷабрида худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ намуда баъдан ба ӯ таҳдид ва ҷайбашро холӣ мекарданд. кирдори Фирӯз Зарипов ва Файзалӣ Шамсов ки гумон доштанд беҷазо мемонанд, дер давом накард. дасти устувори қонун чеҳраи аслии онҳоро ошкор сохт. дар асл tasvir пешакӣ маълум гардид ки гумонбаршавандагон ҷинояти ғоратгариро бо маслиҳати пешакӣ содир намуда, бо ин роҳ амволҳои муфтро ба даст оварда, чизҳои ба даст оварданашонро минбаъд ба манфиатҳои хеш сарф карданро доштанд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 248 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва дастгиршудаҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. бо роҳи ҷиноят ба даст овардани молу маблағи дигарон дер давом нахоҳад кард. шаҳрванд Шорухи Ҳотам ки аз дохили нақлиётҳои хусусии шаҳрвандон ашё ва маблағҳоро бо роҳи дуздӣ ба даст меовард, аз тарафи кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ 2 дар ноҳияи Фирдавсӣ дастгир карда шуд. тибқи хулосаи тафтишот гумонбаршуда дар 20 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ даст доштааст. баъзан аз беназорат гузориштани автомошина нафарони фурсатталабу ҷиноятпеша сӯистифода карда бо тариқи шикастани тирезаи автомошини шаҳрвандон, телефони мобилӣ, маблағҳои пулӣ ва дигар молу ашёи қиматнокро аз они худ мекунанд. кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ 1 дар ноҳияи Фирдавсӣ бо гузарондани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ як нафарро дастгир намуданд ки дар содир намудани зиёда аз 20 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста мешавад. ин нафар шаҳрванд Шорухи Ҳотам соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ки қаблан бо ҷурми дуздӣ маҳбасӣ шудааст, боз шабона бо шикастани тирезаҳои автомошини шаҳрвандон, қисмҳои эҳтиётии автомошина, телефони мобилӣ ва маблағҳои пуливу дигар ашёҳои арзишнокро бо роҳи дуздӣ аз они худ намудааст. чунончи номбурда санаи 11 июли соли равон бо шикастани тиреза аз дохили автомошини шаҳрванд Розиқов Фирӯз 2 адад телефони мобилӣ ва аккумулятор ки дар маҷмӯъ 2000 сомониро ташкил медиҳанд ба яғмо бурдааст. ҳамзамон гумонбаршаванда ки дорҳои ҷиноятии худро идома дода аз дохили автомошини тамғаи Opel Astra маблағи пули 2000 сомониро тасарруф намуда ба шаҳрванд Миралиев Мирзо зарари ҷиддӣ расонидааст. мебиромадем мерафтем ягон дискаклуб маст мештем баъд аёҷа аз тарафҳои диагностика 64-46 ҳамин корода машғул мештем, аккилометр мегирифтем, чихол мегирифтем, баъд дар мошини Амран Фирӯз мемондем. ҳамин тариқ дастгиршуда Шорухи Ҳотам бо содир кардани зиёда аз 20 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ ба шаҳрвандон наздики 50 000 сомонӣ зарар расонидааст. айни замон ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ ба моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шудааст. як нафар сокини 47-солаи ноҳияи Рудакӣ аз ҷониби кормандони милитсия бо ҷурми қалобӣ боздошт гардид. ном бурда бо роҳи фиреб аз нафарони зиёд маблағҳои калони пулӣ гирифта, гӯё ба онҳо замини назди ҳавлигӣ медодааст. ҳамкоронамон оиди мардумфиребӣ ин қалоб гузориш омода карданд. қаллобӣ ва мардумфиребӣ аз нописандтарин аъмолест ки ба одамон зарарҳои гарони моддиву равонӣ расонида боиси мушкилиҳои зиёде дар зиндагиву рӯзгори онҳо мегардад. мутаассифона ба доми ашхоси фиребгару қаллоб нафароне меафтанд ки хеле содаву самимӣ ва зудбовар мебошанд ва чунин нафарон дороии хешро ки бо меҳнати сангину машаққатҳои зиёде ба даст оварданд осон ба боди фано медиҳанд.
дар натиҷаи бурдани коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи рӯдакӣ шаҳрванд Қутбиддинов Хуршед Раҳмонович соли таваллудаш 1971 сокини ҷамоати деҳоти Гулистони ноҳияи рӯдакӣ ки дар ягон ҷо кору фаъолият намекунад ҳамчун гумонбар барои содир кардани ҷинояти қаллобӣ дастгир намуданд. гумонбаршуда Қутбиддин Хуршед бо роҳи фиреб аз шаҳрвандон маблағҳои калони пулӣ гирифта ваъда мекардааст ки аз заминҳои теппаҳои шарқии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе қитъаи замини назди ҳавлигӣ гирифта медиҳад. дар асл маблағҳои бо роҳи фиреб ба даст овардаашро ба манфиатҳои шахсияш сарф карда ҷабрдидагонро сарсону саргардон кардааст. чунончи номбурда аз бародарон Қудратулло ва Давлат Кастировҳо $4000 амрикоӣ, аз Тоҷиддин Асоев $2000, Азизов Низом 25000 сомонӣ ва аз Шаҳло Қосимова $10000 амрикоӣ гирифта ваъдаи бардуруғ кардаву онҳоро сарсон кардааст. хайр рафтин заминро нишон дода дар як гуна дар чанд ҷо нишон дод. вақте ки рафтин ҳамин хеле ёдам пешбоз мегирфта ҳамон одамои ҳамон маҳаллаҳа ки ҳамон қарибчини раиси ҳамон ноҳия пешбозиш мегирфтанд. вақте ношаи одам одами хай садфоиза дурусте ки мегзара гапш ки ҳамин заминона мора ваъда кардеста $6000 додем дар асоси сум қарор карда додем қарор ҳаста ино қарорш мегӯям қарор ва додем ки сохтмон сар кардем тараф кардем ҳуҷҷатсозӣ мекунам муддаги ба кунандаи пула метӣ ӯ бовар кардем сума додем баъд дигар қафошинам 6 сол шид давидем гуфт ки хай ман гуфтам хона мефурӯшам қарз дорум ҳамин хеле гуфтам мегӯям хонаи арзонтар боша гирам хай ман гуфт хонаи секси ошёни баланд кардистам гуфта хай пулате ман шумода хона месозам гуфт ба ман хай $10000 ша додам ҳамин хай ман 2-3 моҳ гузашт ки ҳамин хай бедарак шудам. айни замон аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи рӯдакӣ чандин лаҳзаи ҷинояти қаллобии Қутбиддини Хуршед ошкор карда шуда барои ошкори боз дигар амалҳои мардумфиребии ӯ тафтишот идома дорад. аз тамошобинон хоҳиш менамоем ки агар аз ин қаллоб зарари молӣ диданд метавонанд ба кормандони милитсия ва прокуратураи ноҳияи мазкур муроҷиат намоянд. ба фурӯш гузоштани маҳсулоти пастсифат ва ё муҳлати истеъмолашон гузашта ин на танҳо фиреби истеъмолкунандагон аст, балки ба саломатии истеъмолкунандагон зарари ҷиддӣ дошта метавонад ба хуруҷи ҳар гуна бемориҳои дарунӣ сабаб гардад. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар маркази савдои майсара маҳсулотҳои муҳлати истифода ва истеъмолашон гузаштаро ошкор карданд. маҳсулоти пастсифат ва муҳлати истеъмолаш гузашта дар ҳама ҳолат хатарнок буда устувории саломатиро заиф мегардонад. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд зимни коркарди ахборот ва санҷиши фаъолияти соҳибкор Рӯзибоев Урумбой Рӯзибоевич соли таваллудаш 1977 сокини шаҳри Панҷакент ҳолати нигароникунандаеро ошкор намуданд. дар маркази савдои майсара ки ба ӯ тааллуқ дорад воқеъ дар хиёбони рӯдакии шаҳри Панҷакент аксари маводҳои ғизоӣ ба фурӯш гузошта муҳлати истеъмолаш гузаштааст. нӯшокиҳои ташнашикан, маҳсулотҳои қаммоддӣ, шоколадҳо, равғани пахта, пиво, ширқиён ворид гардид. ин маҳсулотҳо ҳамаш муҳлати истеъмолиаш гузаштааст. ин маҳсулоти қаммоддӣ ба тамға коғаз надорад, маълумот дар бораи маҳсулот навишта нашудааст. нӯшокиҳои гуногун намуд, равғани растанӣ, қанд, кулчақанд, маводҳои хушбӯйдиҳандаи таом, шириниҳо, шири қиёмкардашуда, шоколад ва дигар номгӯ маводҳои хӯроквории истеҳсоли дохиливу хориҷӣ ҳарчанд муҳлати истеъмолаш аз 1 то 6 моҳ гузаштааст дар растаҳои маркази савдои майсара ба фурӯш гузошта шудааст. ҳамчунин маҳсулоти парфюмерию косметикӣ муҳлаташон аз 1 то 4 сол гузашта бошад ҳам соҳибкор қасди фурӯхтани онро дошта барои нест кардани он чорае наандешидааст. дар рафти санҷиш кормандони мақомоти корҳои дохилӣ маҷмуан аз мағозаи мазкур ба маблағи умумӣ 38960 сомонӣ маҳсулоти муҳлати истифодабариаш гузаштаро мусодира намуданд. тибқи хулосаи ташхис истеъмоли маҳсулотҳое аз маркази савдои майсара гирифташуда бо сабаби аз рӯи сифатнокӣ ба талабот мутобиқ набуданаш маҳсулоти хатарнок ҳисобида шудааст. дар ҳамин асос нисбати соҳибкор Рӯзибоев бо моддаи 209 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми харидории маҳсулот аз ҷумла маводҳои ғизоӣ ба муҳлати он эътибор дода ҳамчун истеъмолкунанда ҳуқуқҳои худро ҳифз намоянд.
шикори ғайриқонунии ҳайвонҳои нодир тибқи қонунманд аст, вале баъзе шикорчиён ин талаботи қонунро сарфи назар карда ба нестшавии ҳайвонҳо сабаб мегарданд. Дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғ кормандони милисия як далели шикори ғайриқонуниро ошкор карданд. риоя кардани меъёрҳои муқаррар гардида ҳангоми шикори ҳайвонот метавонад пеши роҳи нобудшавии насли ҷонварони олами вуҳушро бигирад. Кормандони милитсия ҷиноят ба муқобили амнияти экологӣ ва муҳити зистро дар Панҷакент ошкор намуданд. Шикорчӣ Шӯҳратилло Неъматов, сокини 35-солаи деҳаи Вашисти ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент дар минтақаи сеюми ҷангали қаторкӯҳҳои зодгоҳаш деҳаи Вашист бо мақсади ба даст овардани фоида аз шикори ҳайвонот бо истифода аз силоҳи суфтамил як адад хирси малак ки дар китоби сурх ворид гардида шикори он манъ мебошад, ғайриқонунӣ шикор намудааст. ҷоиз ба таъкид аст ки силоҳи истифодашуда бе иҷозатномаи дахлдор дар ихтиёри Шаҳрванд Неъматов қарор дошта дар қайди мақомоти иҷозатдиҳанда намеистад. ҳаракатҳои ба табиат харобиовари Шӯҳратилло Неъматов дар асоси моддаи 232 кодекси ҷиноятӣ шикори ғайриқонунӣ барои оғози парвандаи ҷиноятӣ нисбати ӯ сабаб шуд. далелҳои шайъӣ, ҷасади ҳайвонот ва силоҳи шикорӣ аз гумонбар мусодира шудааст. бо ташаббуси роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ як гурӯҳ ҷавонони кишвар аз рафти корҳои сохтмонии нерӯгоҳи бузурги аср дар шаҳри Роғун дидан карданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия намудани ҷавонони мамлакат нақшачорабиниҳо таҳризӣ намуда пайваста миёни ин қишри ояндасози кишвар чорабиниҳои мақсаднокро роҳандозӣ менамояд. давоми чандест ки вазорати корҳои дохилии ҷавонони фаъолро ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат фиристода онҳо бо ҳамсолони худ суҳбату вохӯриҳо доир менамоянд ва аз мавзеъҳои таърихӣ ошноӣ пайдо менамоянд. дар доираи нақшачорабиниҳо ва бо мақсади аз наздик шинос шудан аз кору фаъолияти сохтмончиёни нерӯгоҳи барқии обии Роғун беш аз 50 нафар ҷавононро ба ин иншооти аср равона намуданд. гурӯҳи ҷавононро роҳбарият ва масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва масъулини мақомоти иҷроияву роҳбарияти нерӯгоҳи барқии обии Роғун ҳамроҳӣ намуда онҳо аз рафти корҳои сохтмонии ин иншооти муҳими тақдирсоз ошноӣ бештар пайдо карданд ва бо коргарону мутахассисони ин иншооти аср суҳбати озоду самимӣ анҷом доданд. тавре ҷавонон иброз медоранд дар доираи иқдоми пешгирифтаи вазорати корҳои дохилӣ онҳо тавонистанд аз кохи нурофарон дидан намоянду аз корнамоиҳои сохтмончиён аз наздик шинос шаванд. як гурӯҳ курсантони академия ки бевосита аъзои шӯрои ҷавонони академияи вазорати корҳои дохилӣ мебошанд ва як гурӯҳ ҷавонони авангард сафарбар гардиданд ба шаҳри Роғун ва дидан намуданд аз нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва ин сафаре ки мо дар ин нерӯгоҳи аср дар ин мӯъҷизаи аср доштем бениҳоят ба худ як таъссуроти нек бардоштем. вақте ки мо дидан намудем ва чӣ гуна кор дар ин самт пеш меравад ва чӣ гуна коргарон бо як рӯҳияи ватандӯстӣ бо як рӯҳияи меҳандӯстӣ сармашқи кор ҳастанд. воқеан тадбири пешгирифтаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон имкон фароҳам меорад ки ҷавонони даврони соҳибистиқлолӣ аз ин иқдомҳои созандаву пешгирифтаи роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат аз наздик шинос шаванду аз ин корнамоиҳои ҷаҳонии пешвои миллат рӯҳу илҳоми тоза гирифта дар пешравиҳои мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. бузург будани нерӯгоҳи обии барқии Роғунро имрӯз бори дигар мо бо чашмони худ дидем ки чӣ гуна нақбҳои бузург чӣ гуна ҳамон агар гӯем ки сарбанди бузурге ки имрӯз сохта шуда истодааст ки бо дастгириҳои бевосита бо кӯшишҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз анҷом ёфта истодаанд. воқеан мо ҷавононро ба як эҳсосоти баланд овард ки боз ҳам барои ватан хизмати арзанда кунем ва бо ин нақби бузургамон бо ин нерӯгоҳи бузургамон мо ифтихор кунем ки дар Тоҷикистон мо тавонистем миллати тоҷик дар умум тавонист ки як нерӯгоҳи бузурге созад ки дар ҷаҳон назир надорад. ҷавонон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ иброз доштанд ки чунин сафарҳо ва мулоқоту вохӯриҳо дар баланд бардоштани ҳисси худшиносӣ ва боло рафтани эҳтиром ба ин сарзамин мусоидат менамояд.
бо мақсади пешгирии ҳолатҳои зери чархи воситаҳои нақлиёт намондани пиёдагардон аз тарафи ҳайати шахсии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дар таърихи 17 июли соли равон дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри душанбе чорабиниҳои мақсаднок гузаронида зиёда аз 100 нафар пиёдагардон ки тибқи талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ уҳдадориҳои худро иҷро накарда аз ҷойҳои номуайяншуда роҳҳоро убур намуда буданд, дар асоси моддаи 340 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як нафари онҳо ба маблағи 6 сомонию 25 дирам ҷаримабандӣ гардиданд. аз аввали соли ҷорӣ бошад нисбати 22039 нафар пиёдагардон ки ба чунин қоидавайронкуниҳо роҳ дода буданд ба таври ҷарима маблағ ситонида шудааст. бояд қайд намуд ки гарчанде дар ҳудуди шаҳри Душанбе 18 адад гузаргоҳҳои замонавии зеризаминӣ ки дар онҳо ҳамаи шароитҳо муҳайё шудаанд ва мавриди истифода қарор дода шуда бошанд ҳам аксарияти шаҳрвандон одоби шаҳрдориро вайрон намуда аз ҷойҳои номуайяншуда роҳҳоро убур менамоянд. من ثانیان دارم که ساکنان دیگر شهروندی هستند که وارد شهر دوشنبه میشوند اگر قاعده و قانون حرکتی را نگاه نکرده اعتبار نداده و هر کجای خواهند گذشتن میگیرند میگذارند و دچار شدن صدمه نقلیاتی گرفتار میشن. таҳлилҳо нишон доданд ки вақтҳои охир теъдоди зиёди ҷавонону наврасон бархилофи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ амал намуда ҳангоми гузаштан аз роҳу кӯчаҳо уҳдадориҳои худро риоя накарда бар замми ин аз гӯшмонакҳо истифода менамоянд ки бо баланд будани садои мусиқӣ наздикшавии воситаҳои нақлиётро аҳамият надода дар бештари ҳолатҳо боиси ба садамаҳои нақлиёт ва зери чархи воситаҳои нақлиёт мондани пиёдагардон мегардад. роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз тамоми сокинон ва меҳмонони пойтахт даъват ба амал меорад то ки ҳангоми гузаштан аз роҳҳо боэҳтиёт бошанд, қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намоянд, ҷони худ ва дигаронро зери хатар нагузоранд, зеро онҳоро дар хона волидайн ва наздиконашон интизоранд. аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумат ҷиҳати таъмини моддию техникӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон аҳамияти ҷиддӣ дода шуда дар баробари сохта ба истифода додани биноҳои наву замонавии хизматӣ ҳамзамон ба кормандони милитсия автомашинаҳои хизматӣ, велосипед, мототсикл, скутер ва дигар таҷҳизотҳои лозимӣ тақдим карда мешаванд. таваҷҷӯҳ ва ғамхории бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вазорати корҳои дохилист ки имрӯз он ба як ниҳоди калидӣ ва қудратманди ҷумҳурӣ табдил гардида дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирии ҷинояти ҷинояткорӣ нақши калон дорад. мавриди зикр аст ки дар доираи ислоҳоти милитсия ва дар сатҳи хуб ба роҳ мондани фаъолияти оперативии хизматӣ пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ ва саривақт ба ҷои ҳодиса ҳозир гардидани кормандони милитсия бо дастгириҳои бевоситаи вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ ба батальони хизмати дидбонию пайраҳадории милитсияи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе 20 адад скутерҳои наву замонавӣ тақдим гардид. бояд тазаккур дод ки чун дигар ҷузъу томи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе батальони хизмати дидбонию пайраҳадории милитсияи раёсат низ новобаста аз вазъи боду ҳаво баҳри таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар пойтахт дар 3 баст дар хатсайрҳои муайяншуда ба таври шабонарӯзӣ хизмати патрулию дидбониро ба роҳ монданд. метавон гуфт ки бо тақдим кардани ин 20 адад скутер милитсионерони ин ниҳод боз ҳам фаъолияти патрулию дидбониро дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда ба сокинону меҳмонони пойтахт хизмати дучанд хоҳанд кард. бинандагони гиромӣ, акнун таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши омоданамудаи ҳамкоронамон аз сараёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ. با مقصد امین نگاه داشتن مال و ملک راه ندادن به تلفات جانی و تحکیم وضع بخطری از سوختار در بازار و مرکزهای سودا، مرکزهای دلخوشی و دیگر جایهای عمومی، کارمندان سرایست خدمات دولتی آتش نشانی وزارت کارهای داخلی و جزو تامهای آن با کارهای پروفیلاکتیکی فهماندهی و آموزشی تقویت بخشیده با شخصان متصدی و دیگر کارمندان انشاءات مذکور منتظم مشغولیت‌های عملی ضد سوختاری تشکیل و برگزار نموده ایستادند.
аз он ҷумла чунин чорабиниҳои мақсадноки зидди сӯхторӣ дар маркази савдои пайкар мағозаи 1001 майдачӯйда ва маркази дилхушии кӯдакон мадагаскар мансуб ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди реал трейдинг воқеъ дар кӯчаи айни 16 б ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе ташкил ва гузаронида шуданд. диққат бонги хатари сӯхтор марҳамат бе таҳаллуқа аз буромадҳои эҳтиётӣ истифода баред. мутахассисони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар рафти баргузории машғулиятҳои зидди сӯхторӣ диққати асосии кормандони соҳаи савдо ва хизматрасониро ҳамчунин ба масъалаи ташкили саривақтии таҳлияи муташаккилонаи мизоҷони синни соли гуногун аз дохили бино ба берун ба воситаи 4 адад дарҳои баромади асосӣ ва эҳтиётии мавҷуд буда ҷалб намуда ба онҳо таъкид намуданд ки дар вақти рух додани сӯхтор ва ё зоҳир гардидани нишонаҳои он инчунин ба амал омадани дигар ҳодисаҳои фавқулода ҳифзи ҳаёту саломатии одамон ва хусус мизоҷон аз тарафи маъмурият ва шахсони мутасаддии иншоот масъалаи аввалин дараҷа ба ҳисоб меравад. бинобар ин ҳар як корманди соҳаи савдоро зарур аст ки иҷрои ин амалро дар ҳама ҳолатҳо бо маҳорати баланд анҷом дода тавонанд ва дар пешгирӣ ва мубориза бо ҳодисаҳои сӯхтор доим саҳмгузор бошанд. Я присутствовала при том, что была организована проверка пожарной безопасности большого супермаркета. Вот. Все очень было организовано правильно, оперативно. Сотрудники пригласили нас на выход. За это время я пришла, посмотрела, как все здесь организовано. Сразу увидела, что у них есть 2 запасных выхода. Один с одной стороны торца дома, другой с другой. И вообще все было проведено на высшем уровне. Мне очень понравилось. Не дай бог, конечно, пожару, но если что случится, все будет хорошо. кор дар ин самт аз тарафи кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ идома дорад. бинандагони гиромӣ, расми ин нафаронеро ки ҳоло дар навор мебинед бо сабабҳои номаълум беҳдарак гашта дар ҷустуҷӯи қарор доранд. агар нисбати тақдири онҳо ягон маълумоте дошта бошед ба милитсияи маҳалли зисти худ хабар диҳед. гулшан хоҷаева соли таваллудаш 1978 сокини ноҳияи ҷайҳуни вилояти хатлон номбурда чанд сол мешавад ки бедарак аст. нуқра нуралиева соли таваллудаш 1999 сокини ноҳияи вахш дорои бемории рӯҳӣ буда санаи 30 майи соли равон аз хона баромада то ҳол бедарак аст. хусрав азизов соли таваллудаш 1993 сокини ноҳияи синои шаҳри душанбе номбурда аз 14 июли соли ҷорӣ бедарак аст. муҳаммад исроилов соли таваллудаш 2006 сокини шаҳри ваҳдат номбурда аз 5 июли соли ҷорӣ аз хона баромада ба самти номаълум рафтааст. шодигул давлатова соли таваллудаш 1986 сокини ноҳияи рудакӣ номбурда аз санаи 13 июли соли ҷорӣ бо 3 нафар тифли хурдсолаш бедарак аст. бинандагони гиромӣ акнун таваҷҷӯҳ намоед ба як эълон. акси нафаре ки дар навор мебинед дар беноми нишон гум гардидани хурдсол қаюмова ганҷина соли таваллудаш 2008 сокини шаҳри истаравшан эҳтимол меравад даст дошта бошад. аз ин лиҳоз аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки барои муайян кардани шахсияти дар акс буда ба кормандони милитсия муроҷиат намоед. шаҳрвандони муҳтарам, умедворем бо масъулият, нангу ор ва ҳисси худшиносӣ дар пояндагии ваҳдати миллӣ саҳми созгор мегузоред. ҳамкорӣ ва робитаи пайвастаи шумо бо вазорати корҳои дохилӣ нерӯи бузург аст. мо дар якҷоягӣ метавонем бар зидди олами ҷиноят ғолиб гашта зиндагии хуш ва ватани ободро сазовор гардем. телефонҳо барои ҳамкорӣ бо вазорати корҳои дохилӣ 221 21 21 ва 19 19. то дидори дигар саломату хонаобод бимонед.